дар нишасти хабарӣ ректори донишкадаи тиббии иҷтимоии тоҷикистон иброз дошт, ки айни ҳол дар донишкада 35 кафедра фаъолият дорад, ки аз ин 29 кафедра кафедраҳои тахассусии тиббӣ мебошанд. Дар 6 моҳаи соли ҷорӣ дар донишкада 251 гурӯҳи таълимӣ фаъолият дорад, ки аз онҳо 123 гурӯҳ бо забони давлатӣ, 119 гурӯҳ бо забони русӣ ва 18 гурӯҳ бо забони англисӣ мебошад. Теъдоди донишҷӯёни донишкада 4374 нафарро ташкил медиҳад. шумораи донишҷӯёни ватанӣ 3970 нафар буда, аз теъдоди умумии донишҷӯён 393 нафар мутахассисони ҷавон ҳамчун аввалин хатмкунандагони донишкада соҳиби диплом гардиданд, ки аз инҳо 11 нафар хатмкунандагон дипломи аъло гирифтанд. ҳамзамон 22 нафар донишҷӯёни хориҷӣ низ донишкадаро хатм намуданд. барои гузарондани таҷрибаомӯзӣ донишкада бо 54 муассисаҳои тиббӣ ва профилактикии шаҳри Душанбе шартномаи ҳамкорӣ дорад. мувофиқи нақшаю барномаҳои донишкада дар нимсолаи аввал 2409 нафар ва дар давраи таҷрибаомӯзии истеҳсолии нимсолаи дуюм 2921 нафар донишҷӯён ба базаҳои клиникӣ сафарбар карда шуданд. ҳамчунин гуфта шуд, ки сол то сол теъдоди донишҷӯёни хориҷӣ дар донишкада зиёд гардида истодааст. айни ҳол теъдоди умумии донишҷӯёни хориҷии донишкада 404 нафарро ташкил медиҳад, ки аз онҳо 206 нафар духтарон ва 198 нафар писарон мебошад. теъдоди донишҷӯёни хориҷӣ нисбат ба соли таҳсили 2025 290 нафар зиёд гардидааст. раёсати донишкада бо 18 муассисаҳои таҳсилоти олии касбии хориҷи кишвар ҳамкории дуҷонибаи устувор дорад. дар донишкада машғулиятҳои назариявӣ бо ҷалби устодони хориҷӣ дарсҳо баргузор карда мешаванд, ки барои баланд бардоштани савияи дониши донишҷӯён нақши муҳим мебозад. дар анҷоми нишаст ректори донишкадаи мазкур ба саволҳои сершумори кормандони васоити ахбори омма ҷавобҳои мушаххас пешниҳод кард.